салом ва бозам салом мухлисони Барселона. Ман Муҳаммад Гаировам ва ин канали дӯстдоштаи шумо аст ки танҳо ва танҳо дар бораи Барселона мегӯяд. Гуфтанӣ бошад, дар бораи Барселона гуфти муомаи хусият як маҳшар аст. Масалан, Барселона қабл аз бозӣ бо ЖИРОНА ҳамкориро бо Маркос Алонсо то соли 2024 дароз кард. Ҳарчанд ки Алонсо бисёр мехост ки шартномаи ӯ то соли 2025 идома ёбад, гуфти ӯ мардак дига ҳеҷ чиз намефурад. Иштиҳои хуб дошта бача. Ин мардаки Лапорта аз бепулира Барса ТВ-ро фурӯхтанияи масти дига то соли 2025 шартнома мехоҳад. Ба ҳар ҳол бозам овозҳо ба гӯш мерасанд ки баъди тамдиди шартномаи Алонсо Барса бо ду бозингари ҷаҳони худ шартномаро дароз мекунад. Инҳо Иньяка Пеня ва Алекс Балде бошанд ки гуфти ӯ гапҳо буҷилашон бозӣ кардааст. Рӯзномаи Гардиан рӯйхати топ 100 бозингарони соли 2022-ро тартиб дод ки дар он чанд нафар бозингарони Барса аз ҷумла Левандовски, Педри, Гави, Дембеле ва Де Йонг низ ҷой гирифтанд. Акнун биёед дар бораи бозӣ бигӯем. Барса имшаб ба меҳмонии ЖИРОНА рафт. Ҳарчанд аз Каталония набаромад, аммо дар Камнои ки бозӣ надошт, пас меҳмон буд. Пеш аз он ки мо дар бораи ин бозӣ қисса кунему, шумо гӯш боварӣ дорем ки як лайкаки обдорро зери ин навор зер мекунед. Акнун рафтем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСАТЖ соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. пеш аз бозӣ хави сармураббии Барселона гуфт ки айни замон Барса дар ҳолати хуб қарор дорад. Даста сарнишини ҷадвали чемпионат аст. Мо суперҷомро гирифтем. Дар ҷоми Испания ҳам хуб баромад дорем ва ана барои ҳамин бохт аз ЖИРОНА барои мо ба фоҷиа баробар аст. Барои он ки ин фоҷиа рух надиҳад, хави чунин ҳайатро ба майдон овард. Чун ҳамешагӣ Тер Штеген дар чаҳорчӯба мегуфта бошед дарвозаро харида бошад. Араухо, Алонсо, Кунде ва Гарсия дар хати дифоъ бозӣ карданд. Миёнаи майдонро хави чунин тартиб дод: Де Йонг, Бускетс ва Гави. Дар хати ҳуҷум Левандовскиро ки бо сабабҳои маълум бозӣ намекунад, бозам Ансу Фати иваз кард. Дембеле ва Рафина дар ҳуҷум ӯро ҳамроҳӣ карданд, ё шояд ӯ онҳоро ҳамроҳӣ мекард. Хулас, дар қиёс ба бозии қаблӣ бо Реал Сосидад дар ҳайат Барса чанд тағйирот ба чашм мерасид. Нигоҳ накарда ба оне ки Барса дар меҳмонӣ буд, аммо худро умуман меҳмон ҳис намекард. Охир Барса лидери чемпионат аст ва албатта дар ин дерби фаворит буд. Бозӣ бо ҳуҷумҳои Барса оғоз гардид, аммо ҳеҷ не ки туп вориди дарвозаи ЖИРОНА шавад. Дар як ҳуҷуми ЖИРОНА бошад қариб буд ки гол занад. Дар ин ҳолат Тер Штеген мисли паланг ба сари муҳофизон ҳамла кард. Дар як ҳолат Усмон Дембеле мисли ракета аз канори чап хост аз муҳофизатгари ЖИРОНА гузарад, аммо мисли опели балонкафида якбора сураташро пас карду пояшро қапид. Усмон пояшро қапиду хави дилашро, чунки дар набудани Левандовски ин ҳолат ба ҳамон фоҷиаи гуфтагиаш баробар буд. Зеро Фати вақтҳои охир ҳам ҳасту ҳам не. Аммо баъди 2 дақиқа Усман ишора кард ки бозӣ карда наметавонад ва хави маҷбур шуд Педриро ба майдон биёрад. Бо иштироки Педри чанд ҳуҷуми Барса хатарнок созмон ёфт, аммо на зиёда аз ин. То охири қисми якум бошад ҳам Фати ва ҳам Педри корти зард гирифта фишори хавиро якбора баланд карданд. Шояд аз нигоҳи хави ҳуҷумҳои Барса бояд аз канорҳо сурат мегирифт ва ӯ дар қисми дуюм Албаро ба ҷои Алонсо ба майдон овард. Алба бошад кори худро дар дақиқаи 60 бозӣ кард. Не, ӯ гол назад, балки як паси хуб дод ки онро Педри ба гол табдил дод. Акнун камтарак кори Барселона осонтар шуд. ЖИРОНА бошад баъди голи Барса гӯё ба худ омад ки чанд ҳуҷуми хафнокам кард. Ҳатто як гол ҳам задам, вале ба бахти Барселона он аз офсайд зада шуд. Тони Суарес ва стуани бозингароне ки голи ғалабаоваро ба дарвозаи Барселона дар ҷоми Каталония ворид карда буд, ба бозии ЖИРОНА ҷони тоза бахшиданд. Хави бошад Ансу Фатиро ки гуфти ӯ гапҳо аз ӯ ягон понт набуд, аз майдон гирифта Балдеро ба хати дифоъ овард. Шояд хави кам тарсед, зеро ҳуҷумҳои ЖИРОНА хафноктар мешуданд. Дар дақиқаи 86 бозӣ бошад стуани ҳолати миллионфоизаро истифода карда натавонист. Ана як качпои дигар. Дар охир Кесия ба ҷои Рафина баромад. То ин ҳисобро якҷоя бо бачаҳои дигар нигоҳ дорам ва ҳамин тавр ҳам шуд. Барселона мурда ин ғалабаро ба даст оварда як қадами мушкили дигар ба сӯи чемпионӣ гузошт. Ҳарчанд ЖИРОНА ҳамлаҳои сахт кард, аммо бахти Барса баландӣ кард. Ғалаба муборак ба ҳамаи мо шумо. Акнун рӯзи 2 феврал Барселона бозии мафқумондаи худро аз даври 17 бо Бетис баргузор мекунад ва баъдан бо Севилия дар даври 20 во мехӯрад. Аммо то ин рӯз расидан гуфти бобои ғулом як ҷавол умр дар кор. Ҳозир бошад ҳамаи дӯстдорони Барселонаро бо ин ғалаба муборакбод мегӯем.
мекунем. бошад ки ғолибияти дастаи дӯстдоштаатон ба шумо шодиву нишод оварда бошад. шабатон хуш. худо ёру муҳаммад ҳамроҳатон. Auf Wiedersehen гуфти Ter Stegen.